Ассалому алейкум бардаро. Срочни наген ки баъд успед накардам. Срочни мошини фурӯшӣ овардаган. Нарха бинем. Нархи тапачка мегин, нархи пирашки мегин. Мана срочни мошини бигем ҳай дар ин сума рости гап. Дар канали мо фақат мошиное ки мебинем дар ҳайрат мемонем ки якум бор дидеста мегин хеле нарха. Toyota Camry бардаро соли барориши мошин 2007. Срочни мошини фурӯшӣ бардаро. Мошин на хаду 100% мотору коробкаш дар ҳолати хуб, светиш трёхтам панел намеган хеле бардаро. Мана дидеста мошин. Хай мошин камутун кор дора. Мордаш 2011 караги фарои лупкадор, фарои 2011. Дискачой Camry SK задагиан дидеста мошин агар мана. Балонош где-то дар ҳолати 70%. Мошин камтар кор дора бардаро, лекин мегарда. Мана дидеста бошин лабавои пешиш камтарак пешиш трешина ҳаст. Ҳуҷҷатош тақрибан як 7-8 моҳи дигар ҳуҷҷатам дора. Салони мошина мебинем. Мана салони мошин бардаро, лекин реставрация кардаган салон полностью як намуд ранги сангборин вай кардаган, як аквапринт базеба. Монитор дора, коробка автомат, задни камера, ҳуҷҷат дора гуфтем. Мана ҳолати пушти салон. Нархи мошин бардаро охири нарх 57000. мошин айни ҳол дар шаҳри Душанбе қарор дора. Худи ҳамин шаб дар шаҳри Душанбе аз пагоҳ уже мошин дар шаҳри Фурғонтепа мешавад. Агар ягон харидори аниқ бошад, метавонад худи ҳамин шаб омада мисол харидорӣ кунад. Охири нарх дигар арзон намешавад, 57000.